духтарако як нуқтаи савдо мебарамтона нигоҳ кунед. тарафи тилобузор рӯ ба рӯи банки Эсхата нигоҳ кунед. Инамҷа чорум дарвозаи тилобузорай. Ина нигоҳ кунед. Даромадгоҳаш аз берун тарафи подвал мешава. Дидан ами лестницара бинед. Нижний бельё навистагай рӯ паруш. Анами нуқтаи савдо мерем. Хулоса бовар кунед. Ҳам нижний бельёи фасон барои арӯсако виброи беҳад бисёр доранд. Дута даромадгоҳ дорад духтаро. Ина ай ҳам ай нулевой қатор мешава. Ҳам ай қатори магазинҳои шишагӣ мешава ворид гарден. Хулас аз дарафти навор ва ишам нишон метим. Ҳам нижни билёи фасон дора, ҳам анамахе борои эксклюзиви мактаби дора. Ира бинен ҳам хушрӯ борошон. Дар ҳақиқат ҳам борое ки мекофтен духтаро аз анаминҷа пайдо мекунен. Хулоса нигоҳ кунен дим даромадгоҳуш бошад. Диден айряди магазинҳои шишагӣ мешава духтаро. Марҳамат беҳад интихоб васеяй хушрӯги буракора бинен охи духтаро. боварӣ дорам маҳқултон мешава. Ина марҳамат биёен ҳамаи шуморо дар магазини Собира интизоранд. Бора худаш мебиёрад духтарак. Михе чинда буракои хушрӯ меорад. Чи нижни бельё духтарои комплектоша бинен чихе фасонча. Чи мисол пинюару пижамовам хали ё ин ки на либосои мактаби сарафанчикош да кофтаҳош да бовар кунен гап нест. Двойкош оригиналое ки качествош да мисол гарантия метия ҳамаш ҳамун сифатҳои зур ҳамун борои брендай. Мана марамат хоҳишмандо суроғара фаҳмондумтона чизе нафаҳмиден бо метавонен хеле ҳами хоҳарак да бинависен дар бораи суроғаш ё ин ки барои даставка дигараш и кофтичкара хай хушрӯгӣ шадиден ягон ҷода нестам хе модело лекин дар мағозаи Собира ҳастай духтаро. Марамат и сарафанчикора бинен сарафанои дароз калта двойкои хушрӯ ҳам хе хушрӯай дар ҳақиқат ҳам бурош эксклюзив ай бад медонен аксияи зури бад сардодагиай нархош ай 50 сомон сар мешава аксияоша. Баъд инчунин анам хе кофтичкаи эксклюзив дора. нигоҳ кунен чихе необычнякан. хеле моделако ҳар ҷода нестай. Лекин дар мағозаи Собира ҳамаи ҳами борора в наличии бо нархи дастрас ҳамаша шумо пайдо карда метавонед. ин сарафанчика дидем барои синфои болои чихе хушрӯй. Ина барои арӯсако пинюарчикора дидестен. Эва и двойкашо бинен чихе хушрӯай. Хулас ҳамаи борош хушрӯхи. Борошта гарантия метима качествош зурай нархои беҳтаринай. Мана барои маълумоти бештар бо худашта муроҷиат кунен. Ва духтарако шок бовар мекунен аксияи грандиозни дар ҷои Собира рафтестай. иҷада ҳамаи борошон эксклюзиви фасон айку. Инами борои эксклюзивам скидкаш даги бидай нигоҳ кунен. Инамино 70 сомон 180 сомон сарафаношон 70 сомон ай духтаро. Инай кофтичкои фасони воима 100 чандсмашон 50 сомони ай. Мана марамат ҳози нишон метиҳум. Тамошобинони азиз ҳози нишон метиҳум бинен кофтичкора дидестина 70 сомон хушрӯча астан ки илтимос гуфти гапо дар кортон боша марамат рақамоша мемонум сраза интихоб кунен. Омадани бошен. Ина ҳози суроғара мефаҳмонам. Ира бинен чихе хушрӯа. Ира бинен чихе фасонака 50 сомони сифатошон ку беҳтарин ай духтаро оригиналоян. Ина марамат ҳамаш борои қиматиай ҳози ҳамё скидка дафтидагиан. Инчунин касе ки без скидка мехоҳа мисол борои эксклюзивни ина моделои 2027 овардагиан нигоҳ кунен чихе хушрӯ. Ино нархошон аллакай дигар хелай. Ана скидкора ҳози нишонтон додум. Суроғара гӯш кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобузор байни 4-му 5-ум дарвоза подвал духтаро. Ин подвал мефроен нулевой қатор магазинои шишагида магазини Собира буге нишонтон метиҳам. Барои суроғара наюфтаантон мисол ё ин ки даставка агар хоҳен рақамошона мемонам марамат занг бизанен шумо хая хушрӯгии бора бинен и фасонии боракои иёра бинен. Хо ягон ҷода амиёам хеле нестай. Марамат биёен. дар ҳақиқат ҳам борошон эксклюзив небудай. Тамошобина нигоҳ кунен ҳами қадар хушрӯчан то забори турецки ина каседа дар корай боракои необычни эксклюзив дар кортон боша барои фарзандотон ҳатман мағозаи Собира биёен. охику чинда борора овардагиа нигоҳ кунен. ира бинен чихе хушрӯча иша 18 фасон интихоб хеле зиёд ай дӯстони азиз. марҳамат сарафано то 16 солара аз ами синфи 1 то 16 солара шумо размер меёбен. На танҳо сарафанчи кофтичкои хушрӯ доранд лентичкои фасон доранд. тамошобина юбкаошона ку бо нагин ҳама қадар интихобш зиёд ай духтаро нигоҳ кунен. ини двойкачаша дидестен чихе фасонакай ҳар ҷода нем хеле бораку нестай лекин мағозаи Собирада тамоми намудша пайдо мекунен. юбкаора диден тамошобина чихе юбкаи хушрӯ дора. дӯстони азиз суроғашона мефаҳмонам навора диден ҳатман бихезену биёен. суроғара гӯш кунен духтаракои азиз. инам бозори Корвон тарафи Тилобузор
чорум байни чоруму панҷум дарвоза мешавад. ҳамин байни чоруму панҷум дарвозара падвал аз берун падвал фроен тамошобино даруни дарвоза катине аз берун падвал фроен ҳамин ноливой қатор айко ҳамин ноливой қаторда магазинода магазин нижни бельё навистагай назди лесница даяна ба осонӣ пайдошон мекунен. Суроғара наёфтен духтарако ин ҳама хеборакои эксклюзивни дар кортон боша рақамошон ҳастай зангшон бизанен суроғара мефаҳмонантона ё ин ки доставкатон мекунан барои доставка дигарам метонен муроҷиат кунен. ҳамиқа маҳқулум чи духтаро нигоҳ кунен охи боракои фасон кофточкое ки дар ягон ҷо нестай бори эксклюзив ира бинен необычни хушрӯча хоҳем барои фарзандтон як чизе бигирен ки дигарон надошта бошанд марҳамат мағозаи собира биёен ин ҳамхе буракои фасон беҳад бисёр дора аз синфи якта синфи 11 ҳамхе кофточкои эксклюзивни сарафанчикои фасон двойка тройкои хушрура пайдо мекунен. Духтаракои азиз нархои беҳтаринан ира бинен борои оригинал диден чихе необычни чихе хушрӯ дар ҳақиқат ҳам борои доштае ки дар ягон ҷо нестай ира бинен охи покиза кори дастӣ рафтагай варагничокуш устинакоша бинен чихе необычни яки хушрӯакан ино ҳичи намешаванд тамошобино марамат ҳози суроғашонам мефаҳмонам хоҳен инам хеле мағоза биёену борои хушрӯ пайдо кунен марамат гӯш кунен хушрӯ карда суроғара гӯш кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор рӯ ба рӯи банки Эсхата мешава байни чоруму панҷум дарвоза ҳисоб мешавад айҷад тамошобино падвалуш нолевой қатор нижни бельё навистага иҷада ду магазина инами якта кардаганам нижни бельёя иҷада ҳам инами хе буракои фасони мактаби духтаро хай нигоҳ кунен борора дидестен ҳар ҷодаку бовар кунен ҳар ҷода инами хел чизаку неста лекин мағозаи собира дастай медонам ки мековен мехоҳен як чизе бигирен ки дигарон надошта бошанд марҳамат биёен инами нуқтаи савдода любой чи аст. Борои туркӣ мепурсиден духтаро нигоҳ кунен ба дараҷаш магазини зур ёфтам ку ҳамаш турецкиай сарафанчикои хушрӯ доранд двойкаҳои фасони необычни доранд баъд кофточкаҳои хушрӯ доранд тоза турецкӣ хоҳен бо дили пур бе паделка бори турецкӣ бигирем фарзандотонда сифатҳои нағзакакша марҳамат як боракак мағозаи собира биёен шумои сарафанчикои ёра бинен и борои ёра бинен охи нестай дар ягон ҷо тамоша бинони азиз марҳамат аз синфи як то 16 солара размер меёбен инами хе борои фасонаки воимаи хушрӯра бо нархи дастрас ҳози суроғашонам мефаҳмонам тамоша бинони азиз суроғара мефаҳмонам навора диден ҳатман бихезену биёен гӯш кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни чоруму панҷум дарвозара падвалш даян ноливои қатор ина нижни бельё навистагай плакачунда ина тамошобинони азиз марҳамат любой чи гуфти гапо ҳам арзон ҳам хушрӯ иёра бинен хай дидестен двойкара дидестен сарафанчика дидестен чихе хушрӯай ҳам хе фасонай и барои синфҳои болоӣ сарафанчики дантел биге мешава ира бинен ини двойкаша бо намегин чихе фасончае и хеле боракои эксклюзивни ганда бисёр аиҷада тамошобино марҳамат омаден бо аз наздикатон мебинен боварӣ дору маҳқултон мешава хайна дидестена духтарако чихе борошон фасони хушрӯ марҳамат духтарако мағозаи собира омадагиам ду мағозара якта кардагай ҳози ҳам либосои мактабӣ дора ҳам анам хел пинярчику пижамои фасон шумо ира бинен охи ягон ҷода инами моделоку нестай ира бинен ҳатто брюкошон эксклюзивай тамошобино марҳамат навора диден ҳатман бихезен биёен суроғашон медонен ки ҷояи духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор даян байни панҷуму шашум мешава ё байни 4-5 байни 4-5 даян тамошобино дарвозаи байни 4-5 падвал лентичкошонам хушрӯча буда ира бинен духтаро марҳамат ина бинен ҳамаи чи пайдо мекунен бо нархҳои дастрас тамошобино бози дохил медроем аз дохилама шумода як боракак нишон дидем ҳам нижни бельёи фасон ҳам анами хел нигоҳ кунен либосои мактаби эксклюзивни ки ҳар ҷода нестай шумо нигоҳ кунен ҳатто калготкашона бинен чихе необычни хушрӯай мана касседа дар корай кассе инем хеле боракои хушрӯра мекова ҳатман ина нигоҳ кунен инами чиз нест ҳатман биёен бори дигар такрор мекунам бозори Корвон аиҷа тарафи Тилобозор байни чоруму панҷум дарвоза падвал мағозаи собира нижни бельё навистагай хулоса бипурсен бо мефаҳмонантона мағозаи собира ки ҷоя ира бинен духтаро нижни бельёшонам ганда хушрӯ буда ира бинен буракое доранд ки ҳар ҷода нестай брендое доранд ки ҳар ҷода нестай тамошобино марҳамат ина биёен дар иҷа ба осонӣ пайдо мекунен.